дар бозии имрӯза доварон аз кишвари ҷопон ҳастанд. Садаи ҳуштаки давари марказ Ҳироки Касаҳара. гузашта аз ин Ҷефферсон табин аст. ӯ ҳам як бозингари бисёр ҳирфаӣ. ӯ аз чемпионати Таиланд ба ҳайати дастаи Филиппин даъват шудааст. ҳоло ҳамлаи бозингарони тими меҳмон биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ин фурсат. вазъияти то як андоза ногувор ва ту ба пои бозингари мо расид. Рустам Ятимов, амонатдори асосии тими мунтахаби мо, тавонист дар ин лаҳза ҳаракати хеле хуб анҷом бидиҳад ва ҳамла буд дар ин вазъият, аммо Шеридин ҳам дар канор буд ва ҳам ирсол андак босуръаттар буд ва аввалин шуда дарвозабон ба туп расид дар ин ҳолат. хуб, Филиппин ҳам аслан як маротиба дар ҷоми Осиё иштирок кардааст соли 2019. ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамлаи бозингарони тими Филиппин ва хушбахтона ин чиз бартараф мешавад. бояд як имконияти дигарро ҳам барои дастаи якачини мо. бозам дифоъгарони марказӣ омодаанд барои задани зарба. ирсол ба ҷаримагоҳ Шеридин. наи Шервонӣ буд ва аммо зарбаи ӯро дифоъгар бо қафаси синоаш бор гардон. ва бисёр аҷиб буд ки Шервонӣ аз миёни чанд нафар гурехт ва мавқеъ пайдо кард барои иҷрои зарба, аммо зарбааш тавре мебинем ба муҳофизатгари дастаи якачини Филиппин ва худи Шаҳром Самиев ҳам ҳамин гуна. ҳар ду 13 гол доранд, аммо назар ба Манучер Ҷалилов бозиҳои камтар ҳам анҷом доданд. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони Филиппин, партоб ба ҷаримагоҳ ва инҷо боз як хатои муҳофизатгарони мо, зарба ва гол. ва ин хато аз хати муҳофиза шурӯъ шуд. бале, ва бозингарони Филиппин дар дақиқаи 19-уми рақобат дарвозаи моро рахм накарданд. бисёр то як андоза ҷои таассуф аст. санаи такрорро мо интизор мешавем ки онҷо Зоир Ҷурабоев буд ё Содиқҷон Қурбонов. бо эҳтимоли зиёд Содиқҷон Қурбонов буд ки талош кард, аммо ба туп нарасид. ва болотар ҳам ишора кардем ки ин дифоъгар ҳоло дар ин мавсим ягон бозӣ дар ҳайати дастаи Истиқлол нагузаронидааст ва на дар ҳайати асосӣ, на дар ҳайати эҳтиётӣ, умуман на аз ҳайати эҳтиётӣ ҳатто ба майдон набаромада буд ва дар дақиқаҳои аввал дар ҳайати асосии мунтахаби Тоҷикистон қарор гирифтани ӯ бубинед ки чӣ гуна барои мо нишон медиҳад камтаҷрибагии ӯро дар ин замина. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем худи бозингарони дастаи Филиппин ва махсусан ҳамон бозингаре ки мо болотар ишора кардем. ту ба Манучер Сафаров расида ворид дарвоза шуд. ин Рафаэл Овермайер аст, ҳамон бозингаре ки аввалин бор ба тими мунтахаби Филиппин даъват шуд ва аввалин бозии худро баргузор кард ва дар аввалин бозиаш гол мезанад ба дарвозаи мо. хуб, ҳеҷ боке нест, бояд бозингарони мо. Зоир Ҷурабоев, Парвиҷон Умарбоев, партоб хеле ҳам баланд. ҳоло туп дар ихтиёри бозингарони мо, фурсат ҳаст барои идома додани ҳамла. биёед мутаваҷҷӯҳ мешавем. довари ҷопонӣ ба ин ҳолат мутаваҷҷӯҳ нашуд. бинандаи азиз, ва боз ҳам тупрабои футболбозони мо, имконияти бисёр хуб ҳам аст. Шеридин Бобоев, зарбаи ӯ ва гол! Шеридин Бобоев ҳисоб 1-1 мешавад дар дақиқаи 40-уми рақобат ва зарбаи задаи Шеридин Бобоев дар ин ҳолат мунтахаби Тоҷикистонро ба бозӣ баргардон. аввалин зарбаи рости дастаи якачини футболи кишварамон аст, дӯстони азиз, ва он ҳам дар дақиқаи 41-уми рақобат. дуввумин зарба. бале, Шервонӣ Мамаҷоев бо сар баъд аз як зарбаи кунҷӣ зарбаро зад, дифоъгар онро зарбаи рост набуд. зарбаи рост буд. зарбаи рост масалан агар дарвозабон баргардонад баъдан ҳисоб дида мешавад. бале, дар умум бале, аввалин зарбаи рост. ба ҳар ҳол муҳим нест ин ки аввалин аст ё дуюмин. муҳим ин аст ки аввалин голи мо дар ин рақобат зада мешавад ва мавқеи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷадвали гурӯҳ барқарор мешавад. биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин бозигузори аслан. мо гуфтем ки довар ба ин чиз мутаваҷҷӯҳ нашуд ва бозингарони Филиппин аз маҳорати баланди худ кор гирифтанд ва аз ҳама кори асосиро Алишер Шукуров анҷом дод. баъдан тупро ба Парвизҷон Умарбоев, зарбаи Шеридин Бобоев ва расиш ба пои бозингари дастаи Филиппин нақши бисёр калон дошт ва дарвозабони дастаи Филиппин ҳам хато кард дар ин гуна вазъият. аслан ҳар ду голе ки ҳоло дар бозии имрӯза ба қайд гирифта шуданд ба иллати ҳамин расишҳо ворид дарвоза шуданд. вале ин бисёр як голи арзишманд буд барои дастаи якачини. ҳисобро боз карданд ва баъдан Шеридин Бобоев дар дақиқаи 41-уми рақобат ҷавоб гуфт ва бо натиҷаи мусовӣ қисми аввал анҷом мешавад. мо мунтазири қисми дуввуми бозӣ ҳастем. аз назди экранҳои хеш дур наравед ва пас аз чанд лаҳза ба қисми дуюм бармегардем. ҳисобро боз кард ва дар дақиқаи 41 бошад Шеридин Бобоев бо паси эҳсони панҷшанбе натиҷаро баробар намуд ва ҳоло бо ҳамин ҳисоби баробар қисми аввал ҷамъбаст шуд ва қисми дуввум бошад Булғория.
ҳолати бисёр муҳим барои мунтахаби тоҷикистон. Умарбоев ирсоли ӯ ва имконият ҳаст барои бозингарони мо. довар шояд онҷо ишора ҳам мекард барои таъин кардани зарбаи ҷаримавӣ ҳариф. хуб, дар қисми аввал мо дидем ки баъзан вақт дар миёнаи майдон хулигӣ гузоштан ё имкон додан ба ҳариф боис ба гол оварда расонид. аз ҳамин хотир дар қисми дуввум набояд футболбозони мо дар маркази майдон имконият диҳанд ба футболбозони дастаи ҳариф. ҳоло ҳамлаи навбати бозингарони мо аз канори рости майдон бар топ анҷом бояд дода шавад. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба Шеридин Бобоев. пасиё эҳсон ҳаракат дар дохили ҷаримагоҳ, имконият аст, ирсоли бисёр баланд ва бархурди ту ба кунҷи болоии дарвоза. хеле имконияти хуб буд. бозигузори хуби эҳсони панҷшанбе ва Шеридин Бобоев. биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин лаҳзаи такрор. тамошобини азиз, маҳорати баланди эҳсони панҷшанбе, вале андаке партоби анҷом додаи ӯ дақиқ набуд ба он бозингароне ки дар дохили ҷаримагоҳ қарор доштанд. ва ин ҳамон зарбаи кунҷие ки буд аз сӯи бозингарони дастаи мо. ва бубинед ки бо пой бозингари дастаи Филиппин ба ҷаримагоҳи дастаи Филиппин мебинем. эҳсон ирсол ба ҷаримагоҳ, имконият барои бозингарони мо. Шеридин фурсати бо сар зарба задан дошт, аммо барҳол ба ӯ хабар расониданд. ҳоло эҳсони панҷшанбе, пас бақиб Табрез Исломов, партоби бисёр баланд ва мубориза дар дохили ҷаримагоҳи рақиб. инҷо ҳоло туп дар майдон боқӣ мондааст. фурсат ҳаст ва бубинед ки Содиқ Қурбонов чӣ гуна оли ҳунарнамоӣ мекунад. Табрез Исломов, партоби бисёр олӣ, вале инҷо бо зарбаи пуштнокӣ Муҳаммадҷон Раҳимов мехост дарвозаро нишон гирад, вале хато кард ва туп нарасид. ан ихтараш расиш чандон хуб набуд ба пӯи ин бозигар, вале ҷаиши ӯ бисёр зебо буд. ту ба дифоъгар аст. ҳоло дар ҳамин лаҳзаҳо парчамҳои кишварамон аз рӯи силсила зарбаҳои пеналти дар як мусобиқаи байналмилалӣ тими мо дар муқобили Филиппин пирӯзӣ ба даст оварда буд. ҳоло ҳамлаи бозингарони Филиппин дар ҳамин лаҳзаҳо зарба аз масофаи дур ва ту ба Содиқ Қурбонов бархурд бисёр хуб. инҷо ӯ ин ҳолатро бартараф кард. имконият бояд надиҳанд бозингарони мо. зарбаи навбатӣ ва туп дар дасти Рустам Ятимов аст. бале хеле олӣ бозӣ мекунад дарвозабони мо ва бисёр хафнок буд. ва бубинед ки ҳатто ту ба яке аз бозингари мо ҳам расид. дар ин лаҳза бояд коргардон ҳолатҳои такрорро барои мо шумо пешкаш кунад. коргардони бозии имрӯза низ дар баробари бозигарон иштибоҳҳои кам надошт. саҳнаи такрорро мебинем. ҳамон зарбаи аввал бисёр хафнок буд. зарбае ки маркази майдон қарор дорад. хоб, капитани дастаи Филиппин тупро аз аут ба бозӣ хоҳад даровард. Мануэл Агуналдо. партоб аз аут. ҳолати бисёр душвор дар пеш дарвоза. имконият бояд надод ва хушбахтона зарбаи иҷро карда бозигари шумораи 9 аз дарвоза бениҳоят баланд рафт. Хавиер Гайосо зарба зад. бубинед чӣ гуна ӯ озод буд дар дохили ҷаримагоҳи мо. мавқеи бисёр хуб дошт. миллии футболи кишварамон вақти охир сурат гирифта истодааст. ҳоло аут аст. Агуналдо капитани мунтахаби дар дохили майдон тупро бале инҷо дар дохили майдон тупро ба бозӣ даровард ки довар ин лаҳзаро хуб дарк кард. ҳоло ин ҳолатро кӯмакдовар фикр мекунам аввалин бор акнун пай бурд. чунин ба назар мерасад ки коргардон бисёр завқи баланд мебарад аз ин ҳолате ки мухлисон ба миён оварда истоданд. дар чунин лаҳзаҳои ҳассос бештар бояд таваҷҷӯҳ ба маркази майдон бошад. аут ба фоидаи мунтахаби тоҷикистон аст. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ, вале бояд вақти иловагиро ҳам ба назар гирифт. ҳоло имконияти бисёр хуб аст барои футболбозони мо ки фишор оранд. Амирбек тупро аз даст дод. Сафаров ҳасан садои штаки доварро интизор ҳастем. 4 дақиқа ба анҷом расид. садои довар аз анҷоми рақобат дарак медиҳад ва тими мунтахаби тоҷикистон ба ҷоми Осиё 2027 роҳ мегирад. ва дӯстони азиз, муборак бошад. бубинед ки дар ҳамин давра, дар ҳамин шабу рӯз
که تاجیکستان واقعا هم نوروز دارد. مخلصان و هواداران فوتبال از پیروزی از موفقیت فوتبالبازان تیم منتخب تاجیکستان هم شاد و خوشحال میشوند. جشن بالای جشن است دوستان ارجمند. تیم ملی تاجیکستان توانست که بار دوم در تاریخ خود پای هم با مرحله نهایی جام آسیا رخ بگیرد. بله دوستان عزیز، واقعا هم در عرفه جشن نوروز بین المللی واقعا هم در خاندان هر یک تاجیکستانی امروز نور است. نوری البته موفقیت تیم منتخب فوتبال تاجیکستان. جام آسیا انتظار باش، تاجیکستان میآید و این نتیجه بنهایت بلند است برای فوتبال تاجیک. بار دوم پای در پای رخ گرفتن با جام آسیا، با آنجایی که بهترین های قاره آنجا بازی میکنند. بله، بازی ضعیف، بازی سوست از یادها دور می شود. تنها نتیجه باقی میماند. نتیجه آن است که تیم منتخب تاجیکستان با 14 امتیاز صدرنشین گروهی ا شد و راحت را به جام آسیا 2027 به دست آورد. احسن به تمام بازیگران که امروز واقعا مسئولیت را بیشتر احساس کردند. نمیدونم از چی باشد رستم یتیموف زود میدان را ترک میکند و از البته میدان به اتاق لباس عوض‌کنی میرود. اما دوستان ارجمند، من این غلبه رو، البته این مساوی است ولی بالاتر از غلبه برای یکی ماست. تبریک میگم. بله این موفقیت است، این نتیجه خوب است.